ассалому алайкум дӯстони азиз, шаб бахайр. Дар сафар ҳастем бо варкни шумо дар тарафи Казан, Уфа, тарафҳои Татаристон. наворора мебинам, як тараф ҳизом мекашам, як тараф шарм, як тараф ба худу қаҳр мекунад. бобои лангарӣ, нигоҳ ки бародарҷон, бародари қанд, бародари дили ҷигарам, шахсе ки дар пастӣ баландӣ дар барам будӣ аз рӯзи сахтиҳо то имрӯз ва миннат намекунам. манам дар барат ҳастам, будам ва иншоалло мемонам. бозичаи дасти қанчиқ наша. вай фитна дохтааст, байни мо ҷанг дохтааст. як одами баақл, як одами алҳамдулиллоҳ ба ному нишон. то чӣ бозичаи дасти ҳама лаънатӣ шидаистодӣ? ҷавонам, як савол ба шумо. шумо ина айрӯи бобои лангарӣ усна душно мекунед, айруси ду гурӯҳ шуда исна душно мекунед. ай бай ба худо, шарм аст. бобои лангарӣ, ман дар сафар ҳастам. ту медонӣ ки ман ҳеҷ гоҳ ҳақиқат таваҷҷӯҳ накардам, намекунам. гарчанде ки баъзе ҳақиқатҳое ки рӯи экран бароварда намешавад, ай дигар масъалаҳои корӣ, ин масъалаи сиқлат не. аммо ин ҳақиқата ман ҳеҷ гоҳ ба ҷо намекунам. худ дидаст ки ман кофта истодам ки гунаҳгори асосӣ кияй бояд ҷавоб бига. ту сабр ки ман дар сафарам биём, сайҷалолша мебуроям гунаҳгор боша, сабурша мебуроям гунаҳгор боша, кадмеша мебуроя. просто ай бай хоҳаро бас кунӣ. эсем шариф, хайнамон бародар муҳаммад шариф, ман хела душном кардӣ мана публич, на ки ман ҳеҷ гоҳ ин ба уровни тира пас намефуром. ман хела одами оқил медонистам. тира мутаассифона ту оқил ҳастӣ, аммо оқили динявӣ, яъне ки ҳамин евреҳо, яҳудиё дар назар дорам, инҳо доно ҳастанд, аммо қиёматшон сӯхтагӣ аст. олиам эмонта комил ки қиёмата насӯхт. ту оқил ҳастӣ, яъне ки ҳамин шайтонам макри сахт дора, аммо қиёмата сӯхтагӣ, қиёмата насӯз. ин макор ман тира гуфта истодам ки иқа фитна надоз байни чӣ мегӯянд ҷавоно. бачаҳое ки дастгирӣ мекунӣ, ҳамин эсем шарифа, ҳамин лаънатира, ҳамин шахсе ки аз худо бехабар шуда истодааст. ман олия мусалмонш мешуморам, барои номуш муҳаммад аст, алҳамдулиллоҳ. ҳар нафаре ки дар европа против россия мезанад, шумо бидунед дар телеграм шад, дар инстаграм шад, дар ютуб шад, ман пас намезанам шумора. ман обуначиёша дар назар дорам. дар россия нону намак то аҳамиҷа ёфта истода хӯрда исти. аввалш парвардигор ризқа метиҳад, сабаб шуда истода. бидуне ки дар ҳамин фитнаи рафта истода, дар ҳамин гуноҳи ҳамин қуш мешавӣ, назди қонунам ҷавоб метиҳӣ, назди худорам ҷавоб метиҳӣ. шумо бифаҳмед. медонам ман видео мепартам, чӣ душнома мекунед. ина бибинед, дар ин видео ман реклама намезанам, коре надорам. ман просто мегӯям ай бай бобои лангарӣ, ту сабр ки ман бирастам, иқа видео шапак нако, бозичаи дасти худо бехабар наша. ин хела ятага дар яҳуд буд ку видеош карда буди, ҳақорат карда буд, наъузу биллоҳ, худову пайғамбара. ин хес пушти ҳамая гирифт, яъне ки иам ҳамутарӣ шуда истода. худо ҳидоятш кунад барои рост. соҳиб дошта бошад, соҳибош дастгирӣ аз бирои. ай бай бас кунед бачаҳо, ҷавоно, илтимос, бобои лангарӣ бозичаи наша. мо нуну намак хӯрдаем, на худ ту бурои дар видео нумна бигирӣ. худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. як нуқта бас аст, агар шур аст. ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. худованд маро басанда аст. бародаро бас кунед, ай бай ба худо. бобои лангарӣ сабр ки ман миём ба Москвара. ба гам мезанем. худо нигаҳдор.